ассалому алайкум янагони гиромӣ, барномаи ахборро манзури шумо мегардонем. роғун шоҳкории беназири асри 21 ва кохи нуру гармӣ бунёди ин нерӯгоҳ аз ҷумлаи тасмимгириҳои сарнавиштсозе буд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо камоли ҷасорату хиратмандӣ ва бо такя ба азму иродаи мардуми Тоҷикистон ба он иқдом намуданд. ин ҳам дар ҳоле буд ки то давраи соҳиби истиқлолӣ бо истифода аз иқтидори бузурги иқтисодӣ ин сохтмони оламшумул оғоз гардидаву нотамом монд. имрӯз корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи мазкур дар ду баъз, яъне шабонарӯзӣ идома дорад ва рӯзи 9 сентябри соли равон агрегати дуюми ин иншооти азими гидроэнергетикӣ ба кор дароварда мешавад. аз рафти корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи барқи обии Роғон Абдулваҳоби Абдусаттор гузориш медиҳанд. рӯзи 9 сентябри соли равон агрегати дуюми нерӯгоҳи барқи обии Роғон ба кор дароварда мешавад. бо таваҷҷӯҳ ба ин азми сохтмончиёни ин кохи бузурги нур дар партави дастгирию таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар муҳлати муқаррар гардида ба истифода додани агрегати дуюм қатъӣ аст ва ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ин ҳадафи олӣ ки дар таҳкими истиқлолияти энергетикии мамлакат нақши бузург дорад талошҳо ба харҷ дода мешавад. имрӯз майдони сохтмони ин иншооти барои Тоҷикистон муҳим ба корзори заҳмати созанда, майдони ҳиммату ҷавонмардӣ, арсаи озмоиши нангу номус ва гузашта аз ин ба ғояи миллӣ табдил ёфтааст. дар ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат давоми 24 соат ҳар шабонарӯз лаҳзае кор қатъ нагардида, диловарони сохтмони нерӯгоҳи Роғон бо азму иродаи қавӣ шоҳкорӣ меофаранд. айни замон корҳои сохтмонӣ ва васлу насби таҷҳизоти гидроагрегати дуюми нерӯгоҳ анҷом ёфта аз марҳилаи озмоишӣ гузаштааст. корҳои сохтмонӣ аз қабили ҳаффорӣ, бетонхобонӣ ва арматурбандӣ дар мавзеи бунёди дигар агрегатҳо низ тибқи нақша пеш меравад. ба таъкиди муҳандисон дар нерӯгоҳи барқи обии Роғон нақбҳои опарто аз иншооти асосӣ ба ҳисоб мераванд. ёдовар мешавем ки дар нерӯгоҳ нақбҳои опартои рақами 1, 2 ва 3 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, имрӯзҳо коргарону мутахассисони ширкатҳои ватанию хориҷӣ корҳои заминӣ, ҳаффорӣ ва арматурбандиро дар нақби қабати 4 вусъат мебахшанд. сохтмончиён мегӯянд дар ин иншоот то имрӯз беш аз 175 000 метри мукааб корҳои ҳаффорӣ ва наздики 223 000 метри мукааб корҳои нақбканӣ ба иҷро расидааст. корҳои бетонхобонӣ дар даромадгоҳ ва қисмати дохилии нақб бошад идома дорад. нақби сохтмонии рақами 4 аз даромадгоҳ, қисмати зерфишор то камераи дарвозаҳои таъмирӣ, бинои идоракунии дарвозаҳои таъмирӣ, қисмати зерфишор то камераи дарвозаҳои таъмирӣ ва асосӣ, камераи идоракунии дарвозаҳои таъмирӣ, садамавӣ таъмирӣ ва асосӣ, инчунин қисмати обпарто ва баромадгоҳ иборат мебошад. моҳи марти соли 2019 дар пештарғоти поёнии нерӯгоҳ аз сатҳи 962,5 метр рехтан ва қабат ба қабат хобонидану шиба кардани маводи сангию хокӣ оғоз гардида буд. то имрӯз дар қисмати соҳили чап ва маҷрои сарбанди поёнии рақами 2 то сатҳи 989 метр маводи сангию хокӣ хобонида шудааст. барои босифат анҷом додани корҳои сохтмонӣ дар ин мавзеъ аз мошину механизмҳои замонавӣ истифода мешавад. айни замон тоза намудан ва пайвастани сарбанди поёнӣ ба қисмати рост идома дорад. ба таъкиди коршиносони байналмилалӣ ибтикори сарвари давлати Тоҷикистон дар бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғон паёмади шуҷоати фитрӣ, истеъдоди камназири кишвардорӣ, муҳаббати бепоён ба халқу ватан ва талошҳои хастанопазир барои зиндагии беҳтару шоистаи мардум мебошад, ки на фақат истиқлолияти энергетикии мамлакатро таъмин менамояд, дар иқтисодиёти миллӣ ҷаҳишҳо ва пешрафтҳои беназирро ба амал меоварад, балки ба сифати ғояи ҳаётбахши умумимиллӣ ваҳдату иттиҳоди халқи Тоҷикистонро аз азамату пойдории бештар бархурдор менамояд. дар воқеъ нерӯгоҳи барқи обии Роғон манзилу дилҳои мардуми моро гарму равшан мекунад. дар рудҳои нурофари кишвар нерӯгоҳҳои нави барқ бунёд мешаванд. захираҳои азими энергетикӣ ва азму талоши созандагии халқ бо ҳидоятҳои бузурги пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистонро беш аз ин шукуфонтар месозад ва бо бунёди ин иншооти азим мардуми тоҷик саодати зиёд мебинад.
истиқлолият барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз буда. таҳти парчами он хурду бузурги мамлакат барои тақвияти пояҳои давлатдории худи миллӣ бо азму талоши ватандӯстона заҳмат мекашанд. аз ин рӯ расидан ба қадри неъмати бебаҳои истиқлолияти соҳибихтиёрӣ, арз гузоштан ба сулҳи пойдор, ваҳдати комил ва эҳтиром ба муқаддасоти миллӣ барои ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ шарафи бузург мебошад. шарҳи ҳамкорони мо. истиқлолият барои мардуми кӯҳанбунёди тоҷик арзиши муқаддасу сарнавиштсоз буда. таҳти парчами он хурду бузурги кишвар барои тақвияти пояҳои давлатдории навини худ бо азму талоши ватандӯстона заҳмат мекашанд ва дар зарфи 28 соли истиқлолият дар ҷодаи расидан ба ҳадафҳои стратегии кишварамон ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардиданд. истиқлолият рамзи соҳибдавлатӣ ва дастоварди бузурги мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад. امروز ما مردم تاجیک از آن شکرانه میکنیم که در یک دولت صاحب استقلال حقوق بنیاد یگانه و دنیوی زندگی میکنیم. استقلالیت پیش از همه و مردم کهن بنیاد تاجیک آزادی داد و این آزادی باعث بنیاد دولتی واقعا هم دموکراتیک گردید. ما امروز حادثه و واقعه و جنگ و نزاع‌هایی که در جهان به عمل می آید به چشم خود دیده ایستاده ایم. نتیجه این همه خرابی ها باعث ناآرام گشتن فضای سیاره گشته است. بنابراین ما را ضرور است که به قدر استقلالیت که نعمتی بی‌بها است و برای ما مردم کهن تمدن تاجیک نصیب گشته است و مثل گوهری چشم نگاه داریم. استقلالیت در برابر این که آمال و آرزوی درینه خلق ماست، اینچنین لحظه اندیشه و تحلیل مسئولیت هر فرد سرزمین اجدادی برای رسیدن به قدر گذشته و کار و فعالیت سازنده برای امروز و آینده وطن محبوبمان می باشد. استقلالیت تاجیکستان زمینه واقعی تاریخی دارد و مردم شریف تاجیکستان و ملت سربلند تاجیک و اون استقلالیت دولتی که رسما سنه 9 سپتامبر سال 1991 اعلان داشتند، اون از اون که تاریخ سرچشمه میگیره و برای به دست آوردن این استقلالیت فرزندان ملت ما در تمام دوره‌های تاریخی جنبوزی کردند و رسالت تاریخی خودشون رو با سر بلند پیش مردم جهان، پیش بشریت به ثمر رسانیدند و در زمینه خدمت‌های شایان فرزندان ملت تاجیک بر رشد فرهنگ جهانی، تمدن جهانی ما توانستیم که در این مرحله تاریخی استقلالیت دولتی به دست بیاریم و سرزمین اجدادی خود را کاملا بر اختیار خود گیریم. تاجیکستان را شناختن 177 کشور جهان دلیل روشنی سیاست درست پیش گرفته رهبریت دولت جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان است. تصدیق رمزهای دولتی، پل ملی، بنیاد مؤسسه‌های فرهنگی و تجارتی، نیروگاه‌های برقی، ساختمان‌های عظیم کشور بار دیگر مردم را به آینده درخشان زیاد گردانید. امروز هر یک شهروندان کشور از آن افتخار میکنند که صاحب وطن آزاد و آباد و دولت مستقل. خوشبختی مردم تاجیک در آن است که میسازد و ایجاد میکند. این خود رمزی با فرهنگی مردم تاجیک است. در جامعات دهاتی توردیوی نوحیه میرسعید علی حمدانی از جانب صاحبکاران محلی فابریکه پرنده پروری بنیاد می‌گردد که در آن برای استحصال تخم 15000 سر پرنده پرورش می‌شود. در انشاءات مذکور عین حال کارهای ساختمانی در مرحله انجامیابی قرار داشته، آن طبق نقشه باید تا ماه نوامبر سال روان به استفاده داده شود. ادامه موضوع در گزارش سید جعفری محمدعلی و خورشیدی نادرخان. در جماعت دهاتی به نام سیدقل توردیف نوحیه میر سعید علی حمدانی در دوره وسعت تدبیرهای آبادانی بخشیده به استقبال جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در قطار ساختمان انشاءات سوهای اجتماعی و بهتر نمودن وضع انفراساختار دهات، همچنین برای تشکیل جایهای نو کاری و تامین بازار استعمالی با تخم یک عدد فابریکه پرنده پروری نیز بنیاد می‌گردد. ساختمان فابریکه پرنده پروری در جماعت دهاتی به نام سیدقل توردیف نوحیه میر سعید علی حمدانی در عرفه انجامیابی قرار دارد. فابریکه مذکور از جانب صاحبکار محلی ادینه فیضمت بنیاد کرده می شود. در آن برای استحصال تخم 15000 سر پرنده پرورش کرده می شود. ما نیت داریم که در دوره چهاربینی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان فابریکه را تا ماه نوامبر پورا ساخته مورد استفاده قرار دهیم.
дар фабрикаи паррандапарварӣ дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳа аллакай таҷҳизоти лозима насб шуда ва он ба кор омода гардидааст. Дар аксар фабрикаҳои паррандапарварӣ ки дастрасӣ ба хӯрокаи парранда хароҷоти иловагиро талаб мекунад, бо назардошти ин мушкилот соҳибкорони маҳаллӣ дар назди фабрика коргоҳи истеҳсоли хӯрокаи паррандаро низ бунёд менамоянд, ки дар он аз ҷувори макка ва зироати ғалладонагӣ хӯрокаи парранда истеҳсол карда мешавад. Дар ноҳияи ҳамадонӣ рушди соҳаи чорводорӣ, моҳипарварӣ, боғдорӣ ва дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ назаррас арзёбӣ гардида, масъулин ният доранд ки оянда дар заминаи ташкили чунин фабрикаҳо соҳаи паррандапарвариро низ рушд диҳанд, зеро дар шароити ноҳия имкон аст ки аз ин ҳисоб ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзиро афзун намуд. мавзӯи дигар: сифати хизматрасонии тиббӣ дар муассисаҳои тандурустии вилояти Хатлон сол то сол беҳтар мегардад. Дар доираи татбиқи барномаҳои соҳавӣ марказҳои табобатӣ бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири ташхису муолиҷа таъмин гардида сатҳи бехатари кӯмакрасонӣ ба беморон роҳандозӣ мешавад. гузориши хабарнигорони мо аз вилояти Хатлон. дар заминаи татбиқи барномаи рушди соҳаи тандурустии вилояти Хатлон барои то солҳои 2020 базаи моддии техникии муассисаҳои тандурустӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон қавӣ гардида, иншооти соҳа бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти сохти охирини тандурустӣ таъмин карда мешавад. фаъолияти филиали муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар шаҳри Бохтар бо ворид кардани дастгоҳҳои замонавӣ ба маратиб беҳтар гардида, имконияти хуб барои татбиқи барномаи миллии рушди донори хун барои солҳои 2015-2019 фароҳам омад. дар 7 моҳи соли 2019 дар филиали муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии илмии хун дар шаҳри Бохтари вилояти Хатлон 5693 нафар хунсупорӣ ва плазмосупорӣ аз қайд гузаштааст. шумораи умумии хунсупорӣ назар ба ҳамин даври соли гузашта 8% зиёд шудааст. дар маркази стоматологияи вилояти Хатлон муоинаву ташхис ва табобат хуб роҳандозӣ шудааст. маркази даҳонбизишкӣ аз таъмири асосӣ бароварда шуда барои қабули мизоҷон шароити мутобиқи талаботи санитарӣ муҳайё гардидааст. дар маркази стоматологии вилоят ҳуҷраи таҳлилгоҳ кушодем ки барои бемориҳои сироятии гумонбар қабул мекунем. ҳар як беморӣ ки ба марказ дохил мешавад пеш аз ҳама аз таҳлили беморӣ таҳлили хун гузаронида мешавад ки бемориҳои сироятии вируси норасоии масмумияти одам ва инчунин бемориҳои вирусии гепатити Б в С ба қайд гирифта мешавад. дар 7 моҳи соли 2019 1080 нафар беморонро аз таҳлили хуни бемории гепатит вируси норасоии масмумияти одам гузарондем. тавре маълум гардид дар маркази стоматологии вилояти Хатлон барои пешгирии бемориҳои вирусӣ аз рӯи ихтисоси ҳамшираи тамизгардонӣ духтурони ҷавон барои бозомӯзӣ ба пажӯҳишгоҳи шаҳри Душанбе фиристода шуданд. бинандагони гиромӣ, телевизиони Тоҷикистон инъикосгари муҳимтарин рӯйдодҳои дохил ва хориҷи кишвар аст. бо мо бошед.